Я либос чирки пӯш. Чирки? Ман шарм медорам, э! Либоси чирки? Биқаб у тарафа, мустаҳкам, айси биқаб. Сахт биқаб, бо даста набура. Чӣ мардак, чӣ? Пул мешид агар, ин ҳами хишта мехаридему ҳами тобистони хонаро месохтем занак. Хай, охи мардак, чӣ хе кунам? Пеш ягон ёр ошнот бира. Барои чӣ? Барои пул қарз. Қарз? О. Заб содаида. Ман шарм медорам, э! Амриддин ягон вақт ягон кас қарз нагирифтай, намегира. Мести амихе ба хона, амихе места. Хай, я соле сод кун. Бо места. Хай, на ҳамсоё рафтиям пеш як ситорашинос. Таъриф киресиянша. Хай, я биро пешавай. Мешин амихе. Ситорашинос? Ҳо. Дар куҷо? Дар ҳамин ноҳияи худмо. Во. Ё я биравам пеши ҳамин ситорашинос. Анвар Палвон. Палвони там намонда ку? Ина, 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 нишон додиса ки палвониш намонд. Хоб. Чанд сум маош мегирӣ? 47 сум. 47? На. Ин табобат нашаванда. Пеши вайро бикун. Тарай, тарай, тарай. Ассалому алейкум. Салом алейкум, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Номи шумо? Амриддин. Амриддин? Амриддин. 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 Ана Хуршед Қодирович. Ин. Чӣ шуд? Чӣ ном доштӣ? Амриддин. Амриддин. Ҳо. Ту дар танат ягон чизи ва оҳанӣ дорӣ? Ягон чиз нишон надода саре. Оҳанӣ? Ҳа. Оҳанӣ дорам. Гир, гир. Ин мумкин не да? Мумкин не. Боз ҳаст, боз ягон чи ҳаст? Не, не. Не? Хоб. Ин пана буромаду? Бо ягон чи доред? Ягон чизи оҳанӣ дорӣ бо дар киса? Не, ҳами устухонҳо будагист. Устухонҳо? Не, ана устухонҳо. Хоб, Амриддин. Лаба. Чӣ дарди дил дорӣ? Дарди дил надорам, Хуршед Қодиров. Ҳа. Ба камбағалам. Камбағал? Ҳо. Хайр, ягон бозор, ягон ҷудо мана ароба мекашидӣ, зиндагит нағз мешид. Намешид? Ман шарм медорам, э. Чанд қадар шид камбағалӣ? 5 сол. 5 сола? 5 сол. Ҳоҷи. Хоб, 5 сол шид камбағал аст. Хуршед Қодиров. Виде кани ман кай бой мешам? Ҳоҷи нисте? Мана 5 сол шуд камбағалӣ, ҳа? Ҳо. Ана гӯш кун, бародар. Амриддин. Лаба. Ту 5 соли дигар камбағал мемонӣ. Баъд ман кай бой мешавам? Се маъракаи калон калон дар пеш аст. Тоба, се маърака? Ҳа. Хуршед Қодиров. Вай чӣ хели маърака боша? Хоб, ҳозир мебинем, ҳозир мебинем. Ҳафт чил сом. О, Иброҳим. Лаба. О, бачаам, ҳамун дарвозаро пӯш, ягон гова харе надроя бо подар ҳай кардисия. Пӯш ҳамун дарвозаро, ҳо. Оре. О. Зана? О, зана. О, биёр дарон чойто биёр, чӣ дорӣ? Чой дорӣ. Тез тез кун. Занак, мегум ҳечи ҳамин фикри ҳамин бачаро мекунӣ ё не? Ин бача Мактаба тамом кард. Мана ҳамаи ҳамсинфош зан гирифтанд. Мегӯм ҳамин гова ки аллара кати ҳамун гови сиёҳ бурда бозор да фурӯшему ҳамин бачаро сарша дута кунем, овод кунем. Умри и бача рафт. Чӣ гуфтӣ зана? Гова ки мефурӯшӣ, ширу маскарай ки ҷо мехӯрӣ? Ширу маска. О ин қадар мардум ширу маска мехӯрад. Ой намеяд, меояд пела чой қати рӯзу шом гузашта рафта зад. Ширу маска. Ҳай ширу маска намехӯред. Неки як фикри дуруст кун занак, ин говаро ҳамин пагара пага дига бозора бурда фурӯшему бачаро овод кунем. Хай ки фурӯше майли. О, ана мехе занак. Занак, ҳамин вар. Ин ҳамин бачаи акае ки Саидмумин ҳамун мединститута тамом кард. Охи ҳамин шлоқи хумон биёя кор куна намешавад. Уну дугона там ҳамун духтараш ҳамун ҷо мехонад, шаҳрда мехонад. Гулнора ном дорад. Ӯ духтарчи ҳамун мактаб тамом кард? Тамом карду? Хай намегӯ ин ҳамин мактаби хумонда муаллима шавад. Ҳамин талабои хумона, бачаҳои хумона дарс диҳад. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Биё. Назир. Ҳамуро хабаргирӣ рафтан дар кор. Чанд вақт шид меган касалай бечора бемор дорад. Я рафта хабар гирифта омадан дар кор. Ношиканам отаҷон, гире. Мегӯм ҳамон холаи Гулби духтарчашу шавҳар дод? Чой гирифта ҷон? О, шавҳар доду нигоҳбин намекунаша. Чӣ хел нигоҳбин намекуна? Ҳамин авлоди ту ҳамаш ҳам хела. Ун ҳамун хоҳари калонӣ. Чӣ ном дора ҳамун хоҳари калонӣ? Чӣ ном дора? Моҳпари ӯ, ана ҳамун моҳпари хоҳарат силбамар кардагиам ӯра. Авлоди ту и хелай, авлоди ту хелай, и апаи мо умрш хазон шид қати ту. Чӣ қадар авлоди ма часпидӣ? Э, авлоди ма часпидӣ, авлоди ма часпидӣ? Я додар дорӣ ку се зан гирифта, то ҳол зан кофта мегардад. Сор мекуна, хуб мекуна, мо шакта бигира. Э, ҳамун хоҳари калонит ку фақат меояд зиндагии моро дахолат мекуна. Фақат авлоди мо часпидӣ. Апаи ма азоб кашид, апаи ма азоб кашид. Он духтари тағои чӣ? Тағои. Кор ёд гирифтан ҳар вардаки омада бо моро итали утали гап мезанӣ. Э ота, э оча, авлоди хитам зура, авлоди хитам зура. Ман ҳами авлодотуна дар бораи гов гап зане?